пеш аз оғози видео аз ҳама модарон, апоҳо, хоҳаро хоҳиш карда мешавад ки ин видео барои шумо нестад. Хоҳиш мекунем ки видеоро шумо тамошо накунед. Ин видео танҳо барои мардҳо ҳастад. Шумо метавонед то 3 минути ҳамин видеоро тамошо кунед, вақте ки мо агар сар кардем оғози ҳамин мавзӯъро, аз ҳамат хоҳиш карда мешавад ки тамошо накунед, барои шумо нестад. Ва аз мардҳо хоҳиш карда мешавад ки ин видеоро ҳатман то охир ягон майда нагузаронед ки ҳамаги инҳо барои шумо фоидаи аз замин то осимона дорад. 100% фоида дорад. Шумо да хоҳед аз ғаму андӯҳ дур бошед, хоҳед ки ризқтон зиёд шава, хоҳед ки мисол саломатитон ҳамеша соз боша. Ин видеоро тамошо бикунед ки бовар кунед, ман хостам ин видеоро баҳри мардҳо бикунем ки ҳатман ва зарурия ин видео барои ҳар яки мо ва шумо бо диққат то охири видеоро тамошо кунед. Иншоаллоҳ ки барои шумо хеле ва хеле фоидаи калон дорад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба ҳама тамошобиноне ки алҳол бо мо ҳастем. Бо шумо ҳастем Умедҷони Юсуфзод ва хуш омадед ба шабакаи Садои Умед. Имрӯз мавзӯе дорем ки ин мавзӯъро ҳамаги мо ва шумо интизор будем ва ин мавзӯъро касе тоғол кардагӣ нест ва хеле иншоаллоҳ ки ман далелҳои хеле зиёде ҷамъ кардагим барои ин мавзӯъ, барои ҳамин мардҳо аз замин то осмона бигӯем фоидаи калоне дорад. Иншоаллоҳ ки шумо бо диққат тамошо кунед ва дар ҳаққи ман дуо бикунед ки ман ҳамин видеоро бо иншоаллоҳ баҳри шумо пешниҳод кунам. Ва пеш аз оғози мавзӯъ, бародарони азиз, ду зани ҳастаи бемори сахт ҳастанд дар беморхонаи шаҳри Екатеринбург. Бародарон инҳо шавҳарошон аз дунё гузаштагӣ ҳастанд ва 4-5 та фарзанд доранд. Як ташхай 4 фарзанд доштааст, 4 та духтар аст, як та дигааш 3 духтару як писарбача майдаҳак астай. Ба Россия барои кор кардан омадаанд. Кор кардиян, хеле бемории сахта гирифтор шудиянд дар ҳамин беморхонаи Екатеринбург хованд. Ман хостам ки равон сиёнка кунам, моро иҷоза надоданд барои даромадан. Хеле беморишон вазнин астай ва онҳо хеле суми калон дар кор асту кӯмаки мо ва шумо хеле зарур астай. Аз ҳамаи шумо ҳамчун бародар хоҳиш карда мешавад ки номерҳои карта дар рӯи экрани шумо иншоаллоҳ ки ҳаракат кунед кӯмаки худтонро барасонед ки Аллоҳ ба шумо кӯмакша барасонад. Яъне ки мо ҳар як каса кӯмак кардем, ҳар як каса дастгирӣ кардем, Аллоҳ мо ҳам ҳамихи гуноҳҳои моро мерезонад. Иншоаллоҳ ки аз мушкилиҳо моро озод мекунад. Номерҳои карта дар рӯи экрани шумо ҳатман касе ки метавонад кӯмаки хиша ба ҳаминҳо барасонанд. Боз 3 рӯз пеш як бародаре ба мо занг зад ки як рафиқи мо аз дуюм этажа афтидааст, дасти поча полни шикастай, срочно билет гирифтан дар кор, аммо суми билет мо намераса. Бовар кунед ман дар барам сум надоштам ва аллоҳи ки хеле ғамгин шудам. Уро ба Тоҷикистон равон кардан дар кор будааст, хай уро равон кардиянд. Ин ҳолатҳое мешавад ки бовар кунед хеле немихе. Як бародари дига ҳастай ҳозир омадааст дар ҳамин Россия кор кардай, дар як посредник кидатиш карда ҳозир бехона ва бедар мондааст. Мара хоҳиш кардааст ки ту мара як компания биёв ки ҳамон компания мара бесум бара граница биёра, ҳамин қайдто хоҳиш дорам. Ҳатто да ҳамиам бовар кунед сум надоштам ки бутам да компанияро гуфтам ки хай ҳамин хеле бародарае оли номерошонам равон кардам. Хеле нем хеле ҳолатҳое мешан аз мо хоҳиш мекунанд, лекин мо дар бармон сум надорем. Мо ҳам аки бой нестем, мисол мо ҳам бекор хоб ҳастем. ва ин ду занаке ки ҳозир ҳастай хеле ва хеле бовар кунед дар ҳолати вазнин ҳастай. Мо бояд кӯмаки худмона ба инҳо бирасонем. Ман иншоаллоҳ боз баъде ки аз беморхона бароварда ё камтараки саломатишон хуб шуд, рафта сиёнкашон мекунам, баҳри шумо пешниҳодшон мекунам, бубинед ки дар чӣ аҳвол ҳастанд ва фарзандҳошон дар Тоҷикистон ба амеди ки ҳастанд, ба амеди ҳамин ду модар ҳастанд. ҳамин ду модарро нигоҳ доранд ки ҳамин ду модар ба инҳо кӯмак бикунанд. Инҳо агар рӯзи бемор ҳастанд, фарзандошон дар Тоҷикистон, касе нестае ба инҳо кӯмак кунад, касе нестае ки хонаводаи ёро бухӯронаву бупӯшонад. Мо бародарем, мо мусулмон ҳастем, бояд ки дар ин ҳолатҳо инҳоро дастгирӣ кунем. ҳатман хайри худтонро бигузорен. Хеле хай иншоаллоҳ ки ман рафта бо ҳама дору инвашона иншоаллоҳ мебарам сумшон дастшон метам, полни бихаранд ва баъд иншоаллоҳ ки сиёнкашон мекунам, баҳри шумо пешниҳод хоҳем кард. Ва моро алҳол нагузоштанд ки мо ёро сиёнка кунем, дар беморхона ҳастанд ва иншоаллоҳ ки бо шумо бо мо видео карда нишон метам. Мегузарем ба мавзӯъ. ҳатман хайри худтона номерҳо дар рӯи экрана бигузорем. Мавзӯъро хоҳиш мекунам бо диққат тамошо кунед. Хеле ва хеле зарур аст. шахсоне ки бо дасти худ худшона ҳаром мекунанд, агар айбам шавад суха меган баъзе инсонҳо. хай барои занҳо ҷоиз нест тамошо кардани ин видео, хубаш тамошош накунед. инҳо ба чӣ касалиҳо мубаддал мегарданд тамошо бикунед. Якум, инсон арақи бисёр мекунад. Ва дуюм, мӯи сари инсона мерезонад. Ва сеюм, инсона устухонша мулоим мекунад ва ба ҳар касалиҳо мубаддал мегардонад. Ва чаҳорум,
инсона беҳад ғаму андӯҳро дар сарш меёрад. яъне ки неми шумо аҳамият битиен вақте ки ба ҳамин кор карден бисёр ғамгин мешавен, асабӣ мешавен, фикр зиндагиро дар сартон овардан мегирад, ай ҳаёт дилтон хунук мешавад ва бисёр инсона асабонӣ мекунад, асабиша бисёр мекунад ва бисёр инсона хароб мекунад, инсона хеле хароб мекунад ва нури чашми инсона мегирад, нури чашми инсона мегирад ва инсоне ки мегӯяд дар ҷавонӣ бисёр ба ҳамин кор агар мубаддал гашт, то 40 солагӣ бо ҳамсар хоб карда метавонад. баъди ин бо ҳамсари худ хоб кардан хеле барои ӯ душвор мешавад ва хеле азобе мекашад. ба ҳамин чеҳраи инсона нурша айруш мегирад, нури инсона айруш мегирад ва боз дар сутунмуҳраи инсон зарар дорад. инсона миён дард мекунад ва сутунмуҳрадам хеле маиб меорад ва баъзе докторҳо мегӯянд ки инсонҳо агар бисёр ба ҳамин мубаддал гашт ба простатит ҳам меафтад, яъне ки простатит мешавад ва раги мардинагиро маъюб мекунад. раги мардинагие ки инсон дорад ҳамонам маъюб мекунад ва гӯшҳоро кар мекунад, гӯшҳоро кар мекунад ва қоқ кардани рагҳо аст. рагҳои бадани инсона қоқ мекунад. ҳамин раге ки дар бадан дорем оҳиста оҳиста ҳамиа қоқ мекунад ва умри инсона кӯтоҳ мекунад ва инсона бисёр фаромӯшхотир мекунад. як чиз дар як ҷо мемонӣ дигар фаромӯш мекунӣ ки вай дар ки ҷо монӣ як чиз аз ёд кардан наметавонӣ, айрӯи фаромӯшхотирай ва инсона дасту поша ларзада медорояд. ин ҳам касалие аст ки инсон камтар синни солаш рафтанда дигар дасту почашам хеле ларзидан мегирад. ай ан ҳамин сабабе ки инсоне ки бо дасти худ хуша ҳаром мекунад, ай ҳамин сабаб аст. ва танги нафаси инсона паст мекунад, нафасиш инсона мегирад, зоб, яъне ки ба мисли зоб мекунад инсона. хеле зарарҳои калон дорад. ин зарарҳое ки гуфтам то на, ин зарарҳои тиббӣ буд, илми тиб гуфтак. ана ки исломи мо чӣ мегӯяд? исломи мо чӣ мегӯяд? бо диққат тамошо кунед. якум, ризқи инсона кам мекунад. ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ки инсоне ки мегӯяд агар бо ҳамин худаша мубаддал кард, рӯзи қиёмат дасташ ҳомиладор мешавад ва мардум мефаҳманд ки дар дунё ба ҳамин кор мубаддал буд, шарманда дар рӯзи қиёмат мешавад. баъд сеюм мегӯяд ки инсоне ки бо ҳамин кор даст мезанад, дар лаънати Аллоҳ гирифтор аст. шайтонам Аллоҳ лаънат кард, кофир шуд. мо ва шуморам ки лаънат кунем чӣ мешем? хутон ки фаҳмидин. ай ҳамин сабаб нигоҳ ки се ҳолате ки дар ислом хеле вазнин аст барои инсон. аз раҳмати Аллоҳ дур мемонӣ, дар лаънати Аллоҳ гирифтор мешавӣ ва бисёри зарарҳо дорад ба ҷисми инсон. ин қадари ман 20 тае ки ба шумо расондум. ин 20 зарар барои шумо буд ки ин қадар зарарҳое ки ҳамин хубе барои худмон мегирем ва хароб меша, устуғон дард меша, рагҳо тақоқ мекунад, асабит мекунад, умрта кӯтоҳ мекунад, фаромӯшхотирӣ мешавӣ. ин қадар ҳолатҳое ки барои мо ҳастай, ҳамагӣ ана ҳамин аз сабаби ана ҳамин чӣ аст? бо дасти худ худмона ҳаром мекунем. баъзеҳо суха мегӯянд, ба забони русӣ аст валло алам намедонам, ҳамин хел мегӯянд. бисёри инсонҳо намефаҳманд бо дасти худ ҳаром кардан чист. ай ҳамин сабаб бародарони азиз, худро аз ин хеле дур кунед ки зарарҳои сахт дора барои шумо ва ризқтон ҳам кам мекунад ва бебарориши кор дора барои шумо. ягон ҷо кор мекунед, кортон барор намегирад, бисёр кидатон мекунанд. ай сабаби нами ин хеле коро ай шахсе ки бо дасти худ хуша ҳаром мекунад. агар ки инсоне мегӯяд наметавонад, рӯза бигира. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт рӯза бигира. агар қувват дошта бошад, зудтар аст ки зан бигира. мо ва шумо бояд ҳаракат кунем, ҳарчи зудтар зан бигирем ки ба ҳамин ҳолатҳо дучор нашавем. ин нафси инсон то дараҷаҳои инсона мебарад ки мо паноҳ биталабем бояд аз ин чиз. мо ҳамеша намозҳомона хонем, рӯза бигирем, дуо бикунем, иншоаллоҳ ки моро худованд аз ҳамин дард, аз ҳамин кори баде ҳастад ки ҳамин моро дур бикунад. аз ҳаматон ҳамчун бародар хоҳиш карда мешавад. ин суханҳое ки гуфтам ҳамаш барои фоидаи шумо ҳастад. хоҳиш мекунам агар ба хотири Аллоҳ ҳамин видеоро бигирен, ала худи ҳозир дар имо, WhatsApp, Одноклассники ҳамаи сайдода паҳниш кунен ки агар хоҳен барои худтон дӯст доштен, ҳамия худтон як чиз фаҳмиден, бигзор ҳамин бародарони мо, агар як инсон аз рӯи шумо ҳамин чиза тарк кунад, Аллоҳ шоҳид аст, шумо медонед чӣ қадар аҷри зиёд мегиред, савоби хеле баланд мегиред. худи ҳозир ҳамина паҳн кунен, дар ҳама сайтҳо паҳниш кунен. хо имо, WhatsApp, дигар сайтҳо ҳама ҷода иншоаллоҳ паҳниш кунен ки бародарони мо аз ҳамин корҳо хушона канор бигиранд. ва бародарони азиз, ҳатман дар шабакаи мо обуна шавен ва лайкро зер намоед ки ҳамин видео бигзор ҳадаҳа паҳн шава ба мардум.
و باقی در امان الله باشین و خیر خودتون حتما و این دو اپ بگذارین و بسیار حالت‌های میشود که ما سوم نداریم به همین برادرها کمک کرده ان شاء الله که از همه اپ‌ها خواهش میکنیم که اگر راضی باشین شما ما همین قدر سومی مثلا 10000 15000 همین را بگیریم با یگم دو برادری هستن خیلی اونها هم مشکلی ده هستن و آنها روان کنیم خیر بکن که بگم بکن خیره که در گرمای محشر سایبان گردد گرمای محشر چیست خودتون میدونید در ویدیوهامون چند بار گفتگی هستیم برای همقدر خواهیم که برای ما این خیلی و خیلی ان شاء الله که برای ما فایده و چی دارد خیلی ثواب دارد ما کردیم برای جون خودمون کردیم هر چیزی که میکنیم او سومی ما کم نمیشه هست انسان هایی که بیزنس میکنیم بازار سودا میکنیم بسیار شما سوم شما ان شاء الله که زیاد میشه باز هم تجارتون یعنی که چی افزایش مییابه حتما چقدر که میتوانین 1000 سوم از 5000 از 10000 از 500 سوم از چند سوم که میتوانین روان کنین ان شاء الله با این اپا کمک خونه برسونیم باقی در امان الله باشین از این در ویدیوهای بهترین انتظار شوین باقی در امان الله السلام علیکم